зарнигор Қодирова довталаб аз ноҳияи Спитамин мебошад. ӯ мехоҳад дар оянда омӯзгори фанҳои дақиқ шавад. бо ин мақсад ҳуҷҷатҳои худро барои дохил шудан ба донишгоҳ тариқи маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон супорид. Зарнигор мегӯяд ки гурӯҳи ихтисосҳои якумро интихоб кардааст. Biz birinchi marta o'qishga topshirishim va men bundan xursandman. Janobiy oliyimizga va hokimiyatdagilarga katta rahmat. Bizga shunaqa imkoniyatlar yaratganiga men xursandman. шурӯъ аз 1 март то 15 апрел марҳилаи асосии ба қайдгирии довталабон дар ҳамаи нуқтаҳои ба қайдгирии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ сурат мегирад. довталаб дар марҳилаи асосии ба қайдгирӣ метавонад ба макони зисташ наздик ё шаҳру ноҳияҳои дигар худро сабти ном кунад. алон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 13 нуқтаи ба қайдгирӣ фаъолият менамояд. нуқтаҳои асосии ба қайдгирӣ дар ноҳияи Спитамин ва Шаҳристон низ имсол мавриди амал қарор дода шуданд. Ромиш Неъматов, роҳбари нуқтаи ба қайдгирии 02 шаҳри Хуҷанд мегӯяд ки довталаб бояд пеш аз ҳама шавқу ҳавас, меҳру садоқат ва касби интихоб кардаашро ба назар гирад. низоми имтиҳонҳои марказондаи дохилшавӣ ба масоили таҳсилоти миёна ва олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон тариқи маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил ва роҳандозӣ мешавад. айни замон дар маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон давраи ба қайдгирии довталабон рафта истодааст ки давраи ба қайдгирӣ яке аз давраҳои асосии низоми имтиҳонҳои марказондаи дохилшавӣ мебошад ва соли ҷорӣ аз санаи 2 март нуқтаҳои ба қайдгирии маркази миллии тестӣ ба фаъолият шурӯъ намуда. имрӯз дар сатҳи вилоят дар 7 шаҳру ноҳия 8 нуқтаи ба қайдгирии асосӣ амал мекунад. имрӯз дар шаҳри Хуҷанд 2 нуқтаи ба қайдгирӣ, дар шаҳри Кони Бодом 1 нуқтаи ба қайдгирӣ, дар шаҳри Истора, дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, дар шаҳри Истаравшан ва ҳамчунин дар ноҳияи Ашт ва шаҳри Банҷакен нуқтаҳои ба қайдгирии асосӣ амал мекунад. соли ҷорӣ ба низоми имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ тарҳи нави маҷмӯи фанҳои имтиҳонӣ ворид гардид. бинобар гуфти намояндаи маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Ромиш Неъматов, ихтисосҳое ки солҳои пешин қисми А имтиҳони умумӣ ва қисми Б имтиҳони ихтисосро талаб мекард, имсол бошад довталаб танҳо як қисм имтиҳони А ки вобаста ба ихтисос аз 4 субтест иборат аст имтиҳон месупорад. ҳадафи асосии тарҳи нави маҷмӯи фанҳои имтиҳонӣ дар низоми имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ аз байн бурдани коҳиши сарборӣ ва фишори равонӣ ба хаткунандагон буд ки онҳо то ин ҷониб ҳам дар аттестатсияи хатми муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёнаи умумӣ, ҳам дар аттестатсияи хатми муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ҳам дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ имтиҳон месупориданд. тағйироти нави имсолӣ набошад барои хубтар омода шудани довталабон ба имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ имконияти бештарро фароҳам хоҳад овард. довталабоне ки имсол тариқи аз қайд мегузаранд ва тариқи низоми имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ имсол имтиҳон месупоранд, инҳо аввалин довталабоне мешаванд ки тариқи низоми нисбатан нав, яъне ки такмил дода шуда имтиҳон месупоранд. яъне ки имсол аз нисбати солҳои қаблӣ як тағйироти куллие ки ба низоми мо ворид гардид, ин ҳам бошад аз 2 имтиҳон ба 1 имтиҳон поён овардани имтиҳонҳо буд. яъне солҳои қаблӣ агар хаткунандагони синфҳои 11 яъне ки хаткунандаҳои масоили таҳсилоти миёнаи умумӣ агар дар доираи 2 имтиҳон яъне имтиҳони қисми А ва имтиҳони қисми Б имтиҳон месупорданд, имсол ин дар доираи 1 имтиҳон яъне имтиҳони қисми А поин оварда шуд ва муттаҳид карда шуд. яъне агар солҳои қаблӣ довталабон аз 6 субтест имтиҳон месупориданд, яъне ки дар ҳам имтиҳони қисми А ҳам имтиҳони қисми Б агар 6 субтест буд, имсол аллакай ин ба 4 субтест поин оварда шуд. қабули донишҷӯён ба низоми имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ дар муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон соли 7 аст ки татбиқ мегардад. низоми мазкур дар тӯли фаъолияти 6-солаи худ нишон дод ки он низоми устувору боэътимод буда дар тамоми раванду марҳалаҳои имтиҳони мазкур шаффофияту адолат таъмин гардида боварии ҷомеа нисбат ба имтиҳонҳои марказонидашуда хеле зиёд гардидааст.